Одна жизнь, одна любовь, одна цель, один путь, один эксперт. Har bir odamda dunyo orzu dora. Orzuy man рақоси беҳтарини дунё шудан. Рости гап, як хел орзуода вақт дар корай. Ҳей! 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 Оиди рақс дар кор мада чӣ гуфта будам? Музикаи назминдагӣ сар шуд. Равда касашин? Тезда. Who is nice? Хуш омадед ба магазини бил. Hey! Peşime biyo. Ina raftim. И буд охирон бори огоҳӣ. Ту мара гӯш дорӣ? Дига ман рақс пақс набинам. Фаҳмидӣ мара? Албатта, рақс пақс нест дига. Охирон бор. Чоркунҷа табиги гум шай пешим. Аҳа. Баъди назмидагӣ бача давай сарш кӣ Не. нигоҳ надорам ман нигоҳ мекунам рафте давай ту хориҷай кор. Плора сумкада андозе тезда. Ма тара гуфтестам, Плора дари сумкада бимон. Илтимос напароне. Кариту, тезда Плора андоз. Илтимос ором шаве. Пистолета бимоне. Ман қатъияту шӯхӣ бозӣ надорум. Илтимос. Ты гапои маро нафаҳмидасти? Илтимос. Фикр мекунӣ шӯхӣ дорум? Не. Андоз Плора. Мара парон. Гап нест. Сағирату диёна будай. Раҳмати калон. Раҳмат. вада даҳанӣ Ти спас мою жизнь. қоил кани барашка қоил кани Чӣ кани ту ира? худои ман Бедор шуд. чӣ хеле зинда мондӣ Дар хотири ягон чӣ ҳаст? Мара парондане ки тиро нарасид. ту ҳоли нера тамошо кӣ Мара парон. панҷоҳу шаш тирит задан бо ту зинда мондӣ ту звер будай не ки духтур гуфтак ту дар 5 моҳ рақс мумкин нест Не. Не. на хизанҷод чин Зиндагӣ берақс намешавад. раҳмат ки бачаҳо то охир тамошо кардед. Видео маъқул шуда боша лайки подпискаро фаромӯш намекунем. Яд-вақта набудем. Рости гап кор бор бисёр шуда буд. Баъд оз видеои созам набромаде сай ки озвучка кунем. Видеои соз бурой агар мада маъқул шава ман ҳатман озвучкаш мекунем. Видео агар созам набоша баъд озвучкаи ман соз мешава. Ва дар охир бачаҳо дар вақти озвучка вақт моментое мешава ки ё ки забон мепеча ё ки ягон калимаро нодуруст мегӣ. Ай ҳамин моментҳо ядатача видеода мондагӣ кӯя бинед чӣ хелай. Пламетен жувачкаи булбигум буд чӣ буд блядь. Блесин поша. Ҳаматона халос кард сағиро.
видеоро тамош шуд ки ман номи жвачкаро гуфта натонистам. Булбигум, вроде Булбигум будо. Касе медуна да комментарий номшо бунайса бачо. Бо шумо буд канали Зеханда, бошин саломат мардами тоҷик. Я улетаю, когда пою я в раю. Я улетаю и жить вечно буду, не вспоминая, как там было в аду. Я навсегда